Ассалому алейкум тамошобинони иззатманд. Маркази матбуоти Вазорати корҳои дохилӣ шуморо бо хабару гузоришҳои ҷиноятии як ҳафтаи охири кишвар шинос менамояд. Дар ин барнома шумо имкон доред вобаста ба ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин барои худ маълумот пайдо кунед. Дар студия бо шумо Монрухсор Таваллузода. Мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати гузоришҳо. пешсудшудаи бадмаст бо истифода аз кор ҷавони 21 соларо ба ҳалокат расонид. Дига задем хайнем сабаби масъидам ҳодиса рӯй дод. авобошӣ дар назди маркази дилхушии ором яке аз дасти дигаре бо корд захмӣ гардид. натонистам дигар хамаидора кардам. ҷа дастам дар чизе омад задамаш. ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаҳои нақлиёт ва боздошти 3 нафар гумонбар. вай нигарадор ба ҳамроҳи шӯҳрат чанд мошина 2 мошина куҷо бурдем? шӯҳрат зарулиём ҳай кардам ам баъди шиштагӣ рафтем камгад автомошина дар куҷо бурдем? ҳамҷо бурдем парк незапак гаштам гаштам. ронандаи дағалгуфтор аз ҷониби милитсияи пойтахт боздошт ва муҷозот шуд. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори Вазорати корҳои дохилӣ. Дар шаҳри Ваҳдат пешсудшуда ки дар ҳолати мастӣ қарор дошт бо истифода аз корд як ҷавони 21 соларо ба ҳалокат расонид. ин ҳодиса шаби 18 ноябри соли ҷорӣ дар ҷамоати деҳоти Баҳори шаҳри мазкур рух дод. гарчанде гумонбар пас аз содири ҷиноят фирор карда бошад ҳам кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат тавонистанд гумонбарро ба таври фаврӣ боздошт намоянд. эҳсон Абдуллозода вобаста ба ин ҷиноят гузориш омода кардааст. ҷиноят бар муқобили ҳаёт ва саломатии инсон ки боиси канда шудани риштаи умри нафаре мегардад, аксар маврид дар заминаи хусумату бадбинӣ ва қасду ғаразҳои таҳризишуда содир мегардад. аммо кирдори ҷиноятие ки дар ҷамоати деҳоти Баҳори шаҳри Ваҳдат ба қайд гирифта шуд ва боиси фавти як нафар ҷавон гардид, байни содиркунанда ва марҳум ҳеҷ як хусумату ғараз набуда, танҳо истеъмоли барзиёди машруботи спиртӣ боиси рух додани ҳодисаи ҷиноят шудааст. ҳодисаи мазкур санаи 18 ноябри соли ҷорӣ шабона содир шудааст. шаҳрванд Буров Али Муҳаммад Дударҷонович соли таваллудаш 1982 сокини кӯчаи Ёрови шаҳри Ваҳдат ки дар ҳолати мастӣ қарор доштааст, бо истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Баҳори шаҳри мазкур Тавқов Тоир Фарҳодович соли таваллудаш 2000 муноқиша намуда аз ҳиссиёти авбошӣ бо истифода аз корд 3 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими ҷаврида зада аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. дар натиҷа Тавқов Тоир бо бардоштани ҷароҳати вазнин ба саломатӣ дар беморхонаи марказии шаҳри Ваҳдат бистарӣ карда шуд, вале дери нагузашта номбурда дар беморхона ба ҳалокат расид. шишта будем нӯшидагӣ бояд шишаи дига гирифтем омадем ҷои кор занг задан ки ҳам ҷои кор бием. омадем ҳамҷа шишарам шитем задем гуфтем ки бояд пага соҳиби хона гуфт хай кор кунем гуфтем гап нест ки бо меҳмоно занг задан касе ам бачаҳо да занг задан ки я меҳмон омадагиай хай гуфтам бихир биё бовая шишаи калони алитра гирифт ова дига задем хайнем сабаби масъидам ҳодиса рӯй дод. шишаи алитраи чӣ буд оғи? арақ. гарчанде Буров Али Муҳаммад баъди содир кардани ҷиноят ҷои ҳодисаро тарк намуда фирор намуда бошад ҳам бо доир намудани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат дастгир ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуд. санаи 19 ноябри соли 2021 нисбати Буров Али Муҳаммад Дударҷонович дар шӯъбачаи тафтишоти шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат бо моддаи 110 қисми 3 банди в яъне қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ки боиси марги ҷаврида гаштааст парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. дар шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон нисбати як нафар ҷавони 29 сола парвандаи ҷиноӣ барои содир намудани ҷинояти авбошӣ бозгардидааст. ин ҷавон бо як нафар сокини 34 солаи ноҳияи мазкур дар назди маркази дилхушии ором муноқиша карда дар баробари тартиботи ҷамъиятиро вайрон намудан ҳамзамон бо кордро захмӣ кардааст ки дар натиҷа ҷабрида ҷароҳат бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши ҳамкоронамон аз вилояти Хатлон.
баъзе нафарон дар пайи амалҳои бади худ ҳузури атрофиён ва ҷомеаро халалдор менамоянд ва даст ба кирдорҳои хилофи қонун задаву на танҳо обрӯи эътибори хиш балки муҳити иҳота кардаашонро низ пас мегардонанд. ду нафар аз сокинони ноҳияи абдурахмони ҷомӣ муродов диловар соли таваллудаш 1982 ва зайнуддинов фарҳод соли таваллудаш 1992 ки пешсуд шудааст дар пайи баҳсу муноқишаи байнашон ба миён омада санаи 17 ноябри соли ҷорӣ шабона соатҳои 22 бо ҳам занозанӣ карда дар ҷои ҷамъиятӣ бо овози баланд истифодаи дашномҳои қабеҳ ва таҳдиди зӯроварӣ намуда якдигарро мавриди латукуб қарор медиҳанд. зайниддинов фарҳод бо корди бо худ дошта ба мавқеи қафаси сина тарафи рост шонаи чап ва рони пои рости муродов диловар зарба зада ба саломатию ҷароҳатҳои ҷисмонӣ мерасонад ва аз ҷои ҳодиса фирор мекунад. ин ҳодиса дар назди маркази дилхушии ором воқеъ дар ҷамоати шаҳраки абдурахмони ҷомӣ ба вуқӯъ пайваста аст. хушбахтона гумонбарии ин ҷиноят аз ҷониби кормандони милитсия дастгир шуда айни ҳол дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ҳолати ба миён омада баёнгари он аст ки ҳеҷ як амали хилофи қонун беҷавобгарӣ намонда парда аз рӯи ҳама гуна ҷиноят бардошта хоҳад шуд. таассуфовараш ин аст ки ин ду нафар метавонистанд ҷои даст задан ба кирдорҳои хилофи қонун барои рушду нумӯи кишвар саҳми босазои худро гузоранду дар фазои сулҳу осоиштагӣ озодона нафас бикашанд. ҳақоратам кард дарсномам дод натонистам дигар хамаи дура кардам ҷа дастам дар чизе омад задамаш. нисбати боздоштшуда зайнуддинов фарҳод дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи абдурахмони ҷомӣ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 237 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. се нафар сокинони ноҳияҳои рӯдакӣ восте ва ҳамадонии вилояти хатлон барои ғайриқонунӣ рабудани воситаҳои нақлиёт аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт ба даст афтоданд. сироҷдин шакурӣ вобаста ба чапдастии ин нафарони ба ҷомеа хафнок гузориш таҳия намудааст. ҳафтаи гузашта дар ҳудуди ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе якбора ду ҳолати ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомашина ба қайд гирифта шуда ҷинояткорон ду адад автомашинаҳои тамғаи опел астра рақамҳои қайди давлатиашон 5428 мо03 ва 0147 оз01ро ки ба ду нафар сокинони ноҳияи фирдавсӣ тааллуқ дошта дар назди манзилҳои истиқоматиашон беназорат меистод бо рӯи шикастани оина вориди онҳо шуда ғайриқонунӣ ба самти номаълум ҳай карда бурданд. дар натиҷаи баргузории як қатор чорабинои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони мақомоти милитсияи шаҳри душанбе се нафарро ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти мазкур боздошт ва ба мақомоти милитсия дастрас намуданд ки инҳо менгатов шӯҳрат соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакӣ шаҳидҷони давлат соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи ноҳияи ҳамадонӣ ва мирзои файзалӣ соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ноҳияи восе мебошанд. зимни баргузории чорабинои тафтишотӣ муайян карда шуд ки боздоштшудагон бо ҳам робитаи дӯстӣ дошта нақшаи ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомашинаро таррезӣ ва сипас онро амалӣ намуданд. тавре муайян гардид гумонбаршудагон автомашинаи тамғаи опел астра рақами давлатиаш 5428 мо03ро аз ҳудуди шаҳри душанбе ба самти ноҳияи темурмалики вилояти хатлон бурда дар нимароҳ гузошта аз ҷои ҳодиса ғайб заданд ки дар натиҷа аз ҷониби кормандони милитсия автомашина дарёфт ва ҷиҳати ба соҳибмулк баргардонидан ба шаҳри душанбе дастрас карда шуд. вай нигарадо ба ҳамроҳии шӯрат чанд мошина ду мошин куҷо бурдем? шӯрат зарулиём ҳай кард мо ам бариштагӣ рафтем кангард автомашина дар куҷо монде? амҷа бурдем пафтем заправкаш тамом шуд гаштем омад. бо назардошти ҳолатҳои мазкур нисбати гумонбаршавандагон тибқи талаботи моддаи 252 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва гумонбаршудагон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. идомаи барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. аз аввали соли ҷорӣ дар ҳудуди пойтахти кишвар 215 садамаҳои нохуши нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 29 нафар шаҳрвандон ба ҳалокат расида 213 нафари дигар ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштаанд.
نیمه دوم روز 29 نوامبر سال جاری نیز راننده автомашинаи тамғаи хундай аксент рақами қайди давлатиаш 9496 ТТ05 Ҳакимов Фаридун Хурсанмуродович соли таваллудаш 1995 сокини шаҳри Ҳисор ҳангоми ҳаракат аз самти кӯчаи Саъдии Шерозӣ ба самти кӯчаи Ҷабор Расулови пойтахт бо сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард Қаюмов Ҳусейни 56 сола ки аз қисмати рости роҳ ба чапи роҳ тавассути роҳи пиёдагузар мегузашт пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард ҷароҳатҳои вазни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. пиёдагард аз як канои роҳ ба дигар канои роҳ гузашта иста буд. суръати ҳаракати автомашинаи ман 100-110 буд. успети тормоз кардан накардам ва пиёдагарро зер кардам. айни ҳол нисбати ронанда Ҳакимов Фаридун тибқи талаботи моддаи 212 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ронанда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта. Нисбати ҳодисаи мазкур тафтишот идома дорад. тибқи супоруши ҳукумати мамлакат дар ҳудуди кишвар ҳамасола маъракаи ободонӣ ва кабудизоркунӣ ба роҳ монда шуда. Тамоми корхонаву муассисаҳо ва аҳли ҷамоатчигӣ баҳри боз ҳам зебову сарсабз гаштани кишварамон дарахтони сояафкану мевадиҳанда мешинонанд. мутаассифона гоҳҳо бархилофи ин иқдоми нек ва ободкорона нафарона ёфт мешаванд ки ба буридану нест кардани дарахтони мевадиҳанда ва сояафкан даст мезананд. шӯъбаи милисияи экологӣ ва сайёҳӣ дар вилояти Суғд зимни хизматбарии буридани дарахт ва муҳитдорӣ аз меъёри муайяншуда зиёдро ошкор намуданд. барои ҳифзи сарватҳои табиӣ ва таъмини амнияти экологӣ масъулини милисияи экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ мунтазам чорабинӣ ва рейду амалиётҳои пешгирикунандаю таъсиррасонанда гузаронида кирдори ба табиат харобиовар аз ҷониби шаҳрвандонро муайяну ошкор менамоянд. чунончи давоми ҳафтаи гузашта бемувофиқа бо мақомоти ҳифзи муҳити зист буридани 11 дарахти сафедорӣ дар ҳолати нашъунамо буда аз ҷониби сокини ҷамоати деҳоти нуфароҷи шаҳри Истаравшан амалест ки аз таъсири он муҳити зист зарар дид ва мавриди чораҷӯии милисияи экологӣ қарор гирифт. дар ҷараёни корбарӣ ва назорат ҷиҳати риоя кардани қоидаҳои моҳигирӣ дар ҳудуди обанбори баҳри тоҷик милисияи экологӣ далелҳоеро ошкор намуд ки аз ҷониби моҳидорони хоҷагии моҳипарварӣ анҷом дода шуда ба талафоти захираҳои моҳӣ мусоидат менамояд. аз ҷумла ба ҷои мутобиқи иҷозатнома бо истифода аз 15 тури моҳидорӣ машғул шудан ба сайди моҳӣ истифодабарии зиёда аз 40 тур ва аз ин ҳам бештар. маҳз риоя накардани меъёрҳои муқарраршуда дар коҳиш ёфтани захираи моҳӣ мусоидат мекунад. давоми моҳи ноябр кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар ҳудуди обанбори баҳри тоҷик минтақаҳои шаҳру ноҳияҳои Конибодому Бобоҷон Ғафуров 5 ҳолати қоида вайронкунии моҳидориро ошкор намуда зиёда аз 350 килограмм моҳӣ ва 2000 метр тури моҳигириро бо тартиб додани санад мусодира намуданд. мавриди зикр аст ки ҳар як чунин муносибати дағал бо табиат аз маърифати пасти экологӣ доштани шахси содиркунандааш шаҳодат медиҳад. як нафар ҷавонзан истифодабарандаи шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ бо ирсоли навор аз мақомоти милисияи шаҳри Душанбе дархост намуд то нисбати ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Camry рақами қайди давлатиаш 0202 US01 чораҳои дахлдори қонунӣ андешида шавад. ба иттилои муроҷиаткунанда ронандаи автомашинаи мазкур нисбати ӯ дағалона рафтор намуда бо суханони қабеҳ шаъну шарафашро пас дадааст. дар натиҷаи санҷиш муайян карда шуд ки ронандаи автомашинаи тамғаи Toyota Camry рақами қайди давлатиаш 0202 US01 шаҳрванд Назаров Исмоил Шамсуллоевич санаи таваллудаш 1988 сокини шаҳри Душанбе мебошад. зимни пурсиш муайян карда шуд ки номбурда дар ҳақиқат санаи 21 ноябр ҳангоми дар кӯчаи Аҳмади Дониши ноҳияи Шоҳмансур қарор доштан нисбати ҷавондухтари муроҷиаткунанда дағалона рафтор кардааст. вобаста ба ин нисбати ронандаи дағалгуфтор тибқи талаботи моддаи 460 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда суд нисбаташ ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 7 нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 420 сомонӣ таъин намуд. дар доираи тадбирҳои ҷиҳати пешгирии ҳодисаҳои нохуши сӯхтор кормандони сарёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон
корҳои соҳавӣ аз ҷумла амалҳои дастурдиҳиро дар муассисаҳои гуногун роҳандозӣ намуданд. Ин тадбир бо мақсади иҷрои нишондоди қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи омода намудани соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт ба фасли зимистон ва назорати омодагии ин муассисаҳо ташкил карда шуд. аз ҷониби кормандони ин ниҳод дар ноҳияҳои тобеи марказ ин навбат корҳои маҷмӯии соҳавӣ гузаронида шуд ки дар ҷараёни он нозирон бештар ба тадбирҳои дастурдиҳӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. муассисаҳои тиббиву иҷтимоӣ, хона-интернатҳо, марказҳои хизматрасонӣ ба пиронсолону майбон ва муассисаҳои типи интернатии шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ба корҳои назоратӣ фаро гирифта шуданд. дар фасли зимистон бахусус давоми рӯзҳои охир ки ҳарорати ҳаво паст фаромадааст ва сокинону масъулини муассисаҳои интернатӣ бештар таҷҳизоти барқӣ ва печҳои алобӣ истифода менамоянд, хавфи сар задани ҳодисаҳои сӯхтор афзудааст. бо ин мақсад корҳои тарғиботию профилактикӣ аз ҷониби кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ бештар гардидааст. дар баробари самтҳои дигари фаъолият ҳамзамон аз ҷониби нозирони хадамот дар иншооти гуногун таъинот тадбирҳои назоративу дастурдиҳӣ низ гузаронда мешавад. бо мақсади пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор кормандони ниҳоди марбута, хадамоти давлатии оташнишонӣ дар ҳудуди иншооти гуногун таъинот аз ҷумла муассисаҳои таълимиву тарбиявӣ тадбирҳои назоративу профилактикиро пурзор намуданд. масъулини соҳаро зарур аст ки ба хотири таъмини бехатарӣ қоидаҳои пешгирии сӯхторро риоя намоянд. тадбирҳои назоративу профилактикӣ дар гурӯҳҳои таълимӣ, ошхона, хобгоҳҳо ва ҳуҷраҳои ёрасони муассисаҳои типи интернатӣ гузаронда шуд. дар баробари он ки аксар маврид қоидаҳои бехатарии сӯхтор риоя карда мешавад, инчунин баъзе камбудиҳо низ зимни иҷрои чорабиниҳои санҷишӣ маълум гардид. доир ба камбудиҳои ҷойдошта ва бартараф намудани он дар кӯтоҳтарин фурсат ба масъулин дастур дода шуд. нозирони хадамоти давлатии оташнишонӣ бо масъулину кормандони муассисаҳои иҷтимоӣ мулоқот намуда бори дигар тарзи истифодаи воситаҳои аввалиндараҷаи оташнишониро фаҳмониданд. ҳамзамон ба хотири таъмини бехатарии сӯхтор талаб гардид ки дар ҳама ҳолат бояд кормандон омода бошанд, зеро дар фасли зимистон таҷҳизоти барқӣ ва воситаҳои дигари гармидиҳӣ бештар истифода карда мешавад ва риоя нагардидани шартҳои техникӣ омили мусоидаткунанда ба сӯхтор ҳисобида мешавад. бинандагони арҷуманд, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро дар шабакаи YouTube низ метавонед тамошо кунед. барои ҳамкорӣ бо вазорати корҳои дохилӣ метавонед тавассути телефони боварии вазири корҳои дохилӣ 221 21 21 дар тамос бошед. хайр то барномаҳои дигар.